Ассалому алайкум, бародари ҷон, созони хубаи саломатитон хубае? Бародари ҷон, ҳама каса подписатся метонем, ярдонадӣ лайка мезухем ва курси имрӯзаи моро ҳама каса тамошо метонем. Бародари ҷон, чӣ гуфтанем? Як программаи Конфе плюс медиҳанд, чихел ба ҳамаи шумо маълум е, 1000 рубл 184 сомон, доллар бошад 18,26, евро бошад 17,3. ва чӣ гуфтанем бародарои ҷон, курс дар банкҳои худмон боло рафтагия бародаро. 1000 рубли русӣ 177 сомон штагият дар ҳама банкҳои Тоҷикистон ва Душанбе Сити Орёнбонк. Бародари ҷон, барои ҳамин лайк подписатсияро фаромӯш наметонем. Подписатсия кунед бародарои ҷон, ки дастгирии канали мо шавад. лайкҳои бободиро фаромӯш наменем. худованд нагӯяд ки шуморо нигаҳбон бошад.